Ассалому алейкум духтаро. Созед нағзет зарафшон омадагием духтаро. Ҳози ман суруғара мефаҳмонам. Аз як тараф поликлиникаи 14, аз тарафи дигар бошад масҷиди Мехкаллон рӯ ба рӯи нами боргоҳи Суханда қарор дора маркази савдои зарафшон. Магазини Шабнам омадагием. Ҳамқа новинка бисёр омадагай духтарако. Баъд борошон акция шидагай. Беҳад борои хушрӯ доранд. Бижутерияи фасон доранд. Нижни бельё, либос, ҳама чи омадагай. Ин аз иҷаба навор доштум. Ҳозир ки бори новинка омад, боз ҳам аксияҳои нав ки кардан, хостум бори дигар шумода навор карда фаҳмонам. Ина бижутерияшо надиден? Ҳамин ки вориди маркази савдои зарафшон гаштен, якм инамин бижутерияҳои Шабнама шумо дар иҷа мебинен. Нигоҳ кунен охир чӣ хел бижутерияҳои фасонаи. Ҳозир та охира тамошо кунен. Ҳамаша бо ма шумода мефаҳмонам нарх наво ҳамаш кати иҷа бо распродажа рафтестай. Инчунин борои новинка омадагай. Ина диден духтарако, анамиҷай магазини Шабнам, анами нуқтаи савдояй омаден. Бо пеш мебинед ҳамиқа интихоби бор бисёр иҷада. аз якта ба якта нархора мефаҳмонамтона. хоҳишмандо хоҳен рафта бинен. Агар имконияти рафта надошта бошен, доставкатон мекунанд. Доставка доранд. Тамоша бино бижутерияшон ҳамаш стайлнояй сиёҳ намешава. Бо ҳамқа хушрӯвай ки ҳамаш нусхаҳои тиллояя. Ассаломина духтарако. Айна нигоҳ кунед. Ҳозир аввал сепчикоошона. Раҳмат, сепчикота най чанд сом сар меша? Духтаро нигоҳ кунед. Сепчикоошона диден 50 сомон, 40 сомон стайлной бои чи намеша. Айна хеле новнавистагиё чи? 50 сомон. Ва духтароира бинен ҳам сириброш астай, ҳам падзол. 40 сомон. 40 сомон. Диден номо навистагия. Диден номтона ёвен гиден духтарако. Фирузаву, Мадинаву, Маҳинаву ҳамаш ҳастай духтаро. Нависеншона ина бинен. Ҳам пад сирибро ҳастай, ҳам пад золата. Ана баъд браслетои хушрӯ доранд. 40 сомон ана. Ина марҳамат. Ина ҳамаи ҳамино пад брендан. Диден стайлноя духи наша пенша агар мисол эҳтиёт кунен. Сол кати ино сиё намешаванд. Беҳад хушрӯ нусхаҳои тилло ҳамаш. Ира бинен охир чӣ хел фасонай. Баъд чалоошон. Чалои калон, чалои хушрӯ. Диден 60 сомон, 40 сомон. Арзони арзонш чанд сомай? Арзони арзон 30 сомон дорем. 30 сомон. Нигоҳ кунед. Стайлной иёям 20 сомон ҳам доштан. Иё ҳамаш стайлной духтаро ҳарфокати ҳам бидай. Диден? Хулас дар кортон боша нависен. Баъд комплектошон ира бинен охи чиқа комплектои хушрӯ доштиянд духтарако. Ҳамаш стайлной аз 130 сомон. Аз 130 сомон. Ани аз 100 сомон. Инҷа 100 сомон. Айна аз 150 сомон. Ина диден духтарако. 30 сомон. На 130 сомон стайлной диден духтаро. Фасони ра бинен чӣ хел хушрӯчай. Мана 130 сомон, 150 сомон. духтаро бинен охи чӣ хел фасонай. ҳозир яду моделҳои нави нав омадагай ва ёрам нишон медиҳам. хулас духтарако. 130 сомон, 150 сомон. 130 сомон ҳар хела иҷада нархоша. шумо да кадомиш маъқул мешава? Ина бо 100 сом дадин чӣ хел хушрӯай. Доставка дорем. ҳамин скриншот кунед равон кунед. хичон дарав шумо да доставка мекунанд. мана бинен охи чӣ хел фасончаян, чӣ хел хушрӯан. иҷадам комплектай. Мана иҷадам ҳам хел 130 сомон наву ҳам хел ностан. ина комплектои и тарафам чӣ хеле мебинен. 130 сомон, 150 сомон ҳам хел нархгузорӣ шудагай. хушрӯгира бинен. духтарако ина ҳамаш пад бренд. тамоман фарқият намекунад. ира бинен хушрӯгиша охи чӣ хел комплектои фасон ҳамаш стайлнояй. Сеҷа бия меган ҷои тилло айна меган ҷои бужутерия. Диден духтарако дар ҳақиқат ҳам фасон. нуқтаи савдошонам аз шумо да фаҳмондум. наворш ҳастай аз берун чӣ хел пайдо мекунед. леки агар имконияти омадан надошта бошед духтаро хичон шумо да дарав доставка мекунанд. ина нигоҳ кунед охи чӣ хел фасонае. ишаешда хушрӯай, ишаешда хушрӯай духтарако. кадомиш маъқул мешавад. ин скриншот кунед равон кунед. иҷада интихоба нигоҳ кунед. чиқа интихоби васеъ, чиқа интихоби зебо. чӣ фасоне ки шумо да маъқула иҷада пайдо мекунед. мана чӣ намуде ки ҳозир биромадагиай ҳаст. ҳеҷ кайтило фарқият намекунад. хушрӯай. и чанд смая? рафтам ҳама тилоя гуфтам ҳо нагуфтам бужутерия. фарқ намекунад. 150 сомон комплекта хушрӯгиша диден. чала, цепочка, бушпор, дастмона ҳама чӣ дорад диден.
хушруги дар ҳақиқат ҳам хушрӯвай мана марамат биёен бо айпеш хутон бинен ин амино ҳамаш подбрендан аҳамиятен чизе ки мегирен ҳаст мана нусхаҳои тиллоян ҳамаш нусхаҳои итальянски тиллои фасон ира бисёр рӯзи гирифтестиян нигоҳ кунед духтарако диден чӣ хел фасонча мана арӯсако духтаракое ки ту ягон ҷо рафтанен ҳатман аз анами нуқтаи савдо омада харидорӣ кунен ё ки нависен шона худчон шумо да доставка кунан дарав доставка мекунена ина марамат биёен бохтон бинен духтарако дар ин нуқтаи савдо анамихе куртои фасон омада як бори новинкашон маечниян беҳад хушрӯча нигоҳ кунен нархошон чанд сомай 200 сомон фасониша диден духтаро қавдам зебаям қа хушрӯвай боварӣ дорам бо айпеш бинен маҳқултон мешава марамат ҳатман магазини шабнам биёен духтаро борои новинка бисёр овардагай ба тез шабнам бор мебиёра қариб ҳар рӯзе новинка дора ина моделиша бинен ин моделиш хушрӯ аҷоиб ҳози духтаро сезони ҳамина ина 200 сомон маечни куртоҳо ина диден ина хеле халатак оварда 170 сомон я маечния маечния духтаро танадам қа хушрӯ меиста ина дар кортон боша ҳами сурат бигирен равон кунен худшон шумо да дарав доставка мекунан агар ки имконияти омадан надошта бошен баъд иша бинен 170 сомон хушрӯгиша диден ина диден версачи ина аҷоиб хушрӯ манжетдорай остинакошон аз ин чанд моделай ана хермисора арзон кардаанд аз ин чанд моделиш ҳастай духтаро нигоҳ кунед 200 сомон иш ҳози иш чия модел ваяш материалаш материали вай чия маечни материали и маечния духтарако рӯзҳои наздик бо дигар асветкошам мешава духтарако марҳамат ана куртоора бисёр аллакай пурсидестен марҳамат 220 сомонай ваяя вилюрай королевский вилюра ина сангчоша диден сангчошон ката-катаи сваровский хушрӯ якум сорт ина дар кор бошатона ҳатман шабнам да нависен рақамоша ман мемонам дар рӯи экран духтаро дарав шумо да доставка куна ё ки хутон биёен двойко чанд сма духтарако двойка мепурсен аллакай сезоншон омад королевский вилюрай материалшон диден двойкои хушрӯ аҷоиб фасонак 250 сомон нархошонам нархҳои хубай ва ира бинен духтарако двойкара хушрӯгиша диден 170 сомон ина метавонед аз иноям харидорӣ кунен ҳамаш анамхе борои хушрӯ 200 сомон ина двойкашон 200 сомон ина материалаш маечния 200 сомон ба ҳазур мепӯшен аллакай сезоншон омад юбка катян киртаневу юбка бомбер дора ина двойкош хушрӯ диден духтаро ҳермиса ма дига намуча нишон дода будам ана двойкаш омада 100 чанд 170 мана 170 сомон борош арзонай духтаро марҳамат шабнама ҳамай борош арзонай бо биёен хутон бинен ва ешавин необычная ва духтаро диден 150 сомон двойкара фасонира диден материал маечняй 150 сомон нархи беҳтарин и 170 сомон ҳермес ана баъд бо ҳастаи ҷада дигар намудо ёра чанд каде инора акса кардагиана ина тройкара диден хушрӯгиша якдонагӣ ки мондагиай акса 200 сомон ана ино иам 200 сомон бори гуанҷу 200 сомон аз сабабе ки якдонагӣ мондагиай арзон шуд
$35 گرفتم شد. ای فیلم قیمت خشرو ها 300 سوم میتونیم دخترها نگاه کنن خشرو اینا ماتریالش هم فسون رزمیرای نمیخوام بری میشه. مانا اینا $2 مونده. چند سوم 300 سومون تورецький خشرو ماتریالش عجیبه تا تماشا بینو میدونم که بسیاری خیلی دویکاچورا ناز میبینن مانا مرامت هستای بیاین نرخی بهترین کچی پیشنهاد شدگی اسپید کنن انا با دختر 350 سومون کوژینکا را خشتگی شدیدن باری نوین کاشون عجیب فسون مانا ای 48 تا 54 بدای 48 تا پشتگن اینا نگاه کنن چه خشرو رزمرشم خودشم در روزش ببینن چه فسون چای علاقه سیزونشون اومد اینا انمو 1,500 ها را دیدن کپی لوکس شای خلاص نویسنشون بهترین صفات داره مدلشم عجیب بود خشرو انا بعد هازی با بزروکافکاگیش نشان میتیم اینا 300 سوم یم هم رنگی لازیرای قیمتی های مرامت میتوانن 300 سومون دا اومده خریداری کنن ای خشرو چایو چند سوم 200 سومونی 220 سومون کردگن رحمت نگاه کنن دخترکو دیدن 200 سومون شانل کوی فسون کوژنیان عجیب خشرو چا از اینم دوران دا صفکا 150 سومون سیزونشون اومد دخترو از این جمپرچو میتوانن نویسنشون در و دستافکاتون کنن یا که بیاین ختون کارزیگانای تورецький وای 300 سومونای بافتی خشرو دخترو مانا ای باری نوایه من اینو 200 سومونش هم اومده تماشا بینا مرامت هازی نشان میتین بختون بینین باوری دارو مخلطون میشوه اکه هازی سیزونی همینه اومده گیای رسویت کوشم خشروای مدلوشم ایره بینین ای خشرو بداین 200 سومون رسویت که داره از این بو رسویت که هسته دخترها اسپید کنه اینه 200 سومون ایجاده بو دیگر خیلی مدلوی هم اومده هازی بینین مانا ایو چند سومن اینه اینوش 170 سومون ویاسکوشون خشروی سخته که فسونه که مانا اینه ای مدل شبینین ایش با 150 سومون جیمپیرکای خشرو رسویت کورا بینین مدلو را بینین دخترو چه خشرو همه همینو باری نوای حتما نقطه سودای شبنم بیاین مانا نقطه سودای زرافشان مگزین شبنم مانا دیدن چه خشرو چند قبا دمزه بای ایتبتو برای استودنتا برای طلبا و نوتبتوشا میتوانند به حضور تماشا کنند انتخاب کنند اینا برای زنها چه خشرو به حد زبنده درباره رسویت کوش با میتوانند خچونه پرسن با صورت میپرتای نه ببر میکنند خلاص اینا باری نو ایوش چندن انا اینو را عکس کردگیان 180 سومون دخترکو از اینم تورецький پلاشورم مانا 180 دیدن دخترو از حسابی که یک تایی موندگی ارزان کردن مانا 250 یا 180 مانا مرامت بیایی دخترو انم خیلی نیجنی بیلیوی فسونی باری گوانجو و ترکی دارن هازی یک تا به یک تا میفهمونن مرامت ترکی را نشان میتیم اینا ترکی کمپلکتی تورецький گوانجو خشروه کچستواش دخترها نگاه کنند گوانجو هازی ای تور صده خشروتر برودسته دیدن ترکی 100 سومون ای انا گوانجو 130 سومون کمپلکتش مانا در حقیقت هم فسونک اینا دخترها مرامت کسی در کره ای چند سمه اینا دیدن مدل کره 130 سومون اینا 150 سومون دیدن دخترها چه خشروان نیجنی بیلیو مانا مرامت بیاین به حد فسونک اینا دیدن خشرو 70 سومونه مانا دیدن مدل رو 70 سومون اینا دیدن ایم 70 سومون مرامت میتوانند نیجنی بیلیوی فسون اومده از این نقطه سودا خریداری کنین
اینا ям бори гуанҷӯи хитоя нигоҳ кунен ай 80 сомон сар мешавад ин хеле комплектои зур омадагия ку рӯз истора кардам қопчақати одам исҳол чашон авардем اینا духтарако нигоҳ кунен 80 сомон диден хишругиша 80 сомон каседа дар кораи духтаро марамат нависеншона доставкатон кунан мана 80 сомона ина ёем 80 сомония мана комплектако ишам хишру 80 сомон ина ино чанд смаян и ҳамун қиматҳои 150 кардагимшонакӯи пиштгиёшон 130 130 150 иам 150 ишам 150 130 сомон 150 сомон 150 сомон ҳамқали ҳар хеле нархо ҳама намудаш ҳаста духтаро биёед 150 сомон хулос чизе дар кораитона биёен 180 сомон хорошо ана баъд духтарако иҷада ози баъд нижни биллиошона мо ози нишон додем шумода ози пижамаҳои хишруам дорана аксия кардагиам бори гуанҷӯ омадай бовар кунед бори хитой качестваш зурай аксия кардагиан то охира тамошо кунед мефаҳмед ина раз продажа духтарако нигоҳ кунед инами пижамаҳо ҳам пахтагиёш ҳастай ҳам армански шолкуш 100 сомон иқа хушрай умишкадорша нишонта ябор ира бинен 100 сомон я намуд мулоимай материалаш ҳам қафорамай баданда марамат метавонен биёен аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунед ё ки нависеншона хичон шумода доставка мекунанд мана 100 сомон кадомеша ки бигирен 100 сомонӣ ира бинен чиқа моделакои фасон иҷада пахтагиёшам ҳаст ози нишон метиҳанд пахтагӣ чандай 100 сомон ишолко 100 сомон мана ин инҷа ҳамаш 100 сомонӣ ина пахтагиёшам нав омадагиай 100 сомон бори гуанҷӯ духтарако бори тошкене бори гуанҷӯ 100 сомон успед кунен ина духтарои хишруайё 100 сомон кадомеша гирен 100 сомон аксия кардагиан ина 100 сомонӣ беҳад аксияи хуб рафтестай духтарако успед кунен 100 сомонӣ айнаи тараф чанд смай ҳози бо нигоҳ кунен духтаро ина иноям 100 сомон ина диден 100 сомон фасонак 100 сомон иша бинен пахтагиан ина моделако ҳар хелаян 100 сомонӣ иҷада бисёрай ина фасонош иша ежда хушрай шежда необычнян ҳамаш необычни хушру 100 сомон ана ин модело бошад 120 сомон ира материалаш ҳам қофасонакай муслин боша муслиная ина нигоҳ кунен диден чихе фасончай 120 сомон марамат хоҳишмандо ҳатман нуқтаи савдои зарафшон биёен ё чанд сум ё духтаро ина 150 сомон тамом шид бо омада ина сиёҳша диден чихе хушручай ина барои занҳои ҳомиладор духтарако тройкаи хушру чандаи тройка 150 сомон тройкора диден ҳам қафасонакан материалошам хичонам фасонша бинен охи 150 сомон ина бо биёен ай пеш бо тамошо кунен духтарако 150 сомонӣ тройкаи фасон мана вариантҳои беҳтарин барои занҳо